دوستان گرامی، روزهای نزدیک در مغازه مال‌های تکنیکی بهترین اقدام‌های جدید میشد با واسطه همکاران کل همکاران ما با بانک‌های ولایتی سوخت با نرخ‌های فایزهای پست در مغازه مال‌های تکنیکی بهترین تمام تجهیزات‌های تکنیکی را با واسطه نقدی و غیر نقدی با واسطه PR کدها خریداری کردن ممکن است. ما کوشش میکنیم با نرخ‌های دسترس به شما خدمت رسانی کنیم. салом тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро бо умеди тинҷию осудагӣ, таъмини адолати иҷтимоӣ ва риояи қонуну тартибот аз фаъолияти милитсияи кишвар манзур медорем. дар студия бо шумо мо рухсор таваллузода. имрӯз дар барнома тамошо кунед. рабудани тифли навзод аз таваллудхона. зани 33 сола бо ҷурми одамрабоӣ дастгир гардид. омадим балис омадам ки дар балиса уқа одам нест, ҳамун рӯз уқа одам нест, ҳамин хел гирифтагӣ. гумонбарони силсиладуздиҳо ба даст афтоданд. اغلب پولی افتم با خونه گریش دومن تلفن افتم کفتم او جبر اومدم همین خونه اونجا اومدم تلویزیون رقم گرفتم. معاملاتی 90,000 سومانی қалбакӣ аз ҷониби як нафар сокини шаҳри Истарафшан. ماشینا دیدیم سودا کردیم در دورانی ماشین شدیم همین بیکری بود. برای چی شبانه رفتیم؟ برای که پلوی قلبکی بوده کشن گفتم نفهمد. ноҳдабароӣ ронанда ва пахши пиёдагар дар шаҳри ҳисор. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. дар вилояти хатлон нисбати як нафар зани 33 сола сокини ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ тибқи талаботи модда 130 яъне одамрабоӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. гумонбар ба он муттаҳам дониста мешавад ки шабона тифли хурдсолро аз таваллудхона рабудааст. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорамон офоқи қодириён. одамрабоӣ яке аз ҷиноятҳои вазнин ва помолкунандаи ҳуқуқи озодиҳои инсон ба ҳисоб рафта, чунин намуди ҷинояткорӣ дар худ унсурҳои таҳдид ба ҳаёту саломатии инсонҳоро доро буда, бар муқобили озодӣ, обрӯ ва эътибори шахсият мебошад. санаи 23 сентябри соли равон хабари телефонӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ аз шӯъбаи таваллудхонаи беморхонаи марказии ноҳияи мазкур оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани тифли навзод ворид гардид. кормандони милитсия дар якҷоягӣ бо кормандони прокуратураи ноҳия ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида бо доир намудани чораҳои фаврию ҷустуҷӯӣ ҷинояти одамрабоиро ошкор ва гумонбари онро дастгир намуданд. муайян гардид ки шаҳрванд Шарипова Оиша соли таваллудаш 1979 модари як фарзанд сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо мақсади одамрабоӣ дар асоси нақшаи таҳризӣ намудааш шабона ғайриқонунӣ тариқи тиреза вориди ҳуҷраи тифлони навзоди шӯъбаи таваллудхона гашта пинҳонӣ тифли навзоди сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро ки санаи 21 сентябри соли равон тифлро ба дунё овардааст рабуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. аз рӯи нишондоди дастгиршуда ӯ баъди таваллуди ягона фарзандаш дигар фарзанддор нашуда бо ин сабаб шавҳараш қасди аз ӯ ҷудо шуданро доштааст. барои раҳоӣ аз ин мушкилот Шарипова Оиша чандин моҳ худро ҳомила вонамуд карда баъди дуздидани тифли навзод он кӯдакро худам нав таваллуд кардам гуфта ба хонааш бурдааст ва ба шавҳараш ки ба ҳайси муҳоҷир дар Русия қарор дорад занг зада хушхабар расонидааст. инчунин ин кӯдакро ба хешу табори худ ҳамчун кӯдаки нав таваллуд кардааш муаррифӣ намудааст. моҳи январ буд мардакам Россия мерафт, гуфт ки агар ту кӯдакдор нашавӣ қатъи дига зиндагӣ намекунӣ. баъд хайбай рафт, ман гуфтам ман ҳомиладорам. баъд шикамда ҳарчи баста мегашт ба қариби чӣ ман хел кардам, гуфтам ман хел бикунам. омадам балниса, омадам ки дар балниса уқа одам нест, ҳамун рӯз уқа одам нест, ҳамин хел гирифтагӣ набудам, ҳеҷ кара ҳозир боваришам наёмадест.
дар прокуратураи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ нисбати Шарипова Оиша бо моддаи 130 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. дар асоси муроҷиати як гурӯҳ сокинони пойтахт кормандони милисия 2 нафар гумонбари силсиладуздиҳоро боздошт намуданд. гумонбаршудаҳо аз манзилҳои иstiqоматии ҷабридагон маблағ, телевизор ва дигар ашёҳои рӯзгордориро ба яғмо бурданд. вобаста ба чапдастии дастгиршудагон ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. ҳамҷо омадам ҳам хона карочи чи телевизора каждим дар инҷа печондум ша гирифтум бромадам рафтум ша. содир гардидани силсила ҷиноятҳои дуздӣ дар маҳаллаи ховарони ноҳияи Шомансур аз як гурӯҳи ҷиноятие дарак медод, ки аксаран аз манзилҳои истиқоматӣ телевизор, маблағҳои пулӣ, телефонҳои мобилӣ ва дигар ашёҳои арзишмандро рабуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Шомансур бо мақсади ошкор ва дастгиркунии нафарони гумонбар як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ намуда ахиран 2 нафарро ҳамчун гумонбар дастгир намуданд. инҳо шаҳрвандон Давлатов Дилшод Ҳасанович соли таваллудаш 1995 ва Қутбиддинзода Ҳасан соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе мебошанд, ки бо маслиҳати пешакӣ ҳадафҳои ҷиноятии худро амалӣ месохтанд. чунончи номбурдагон санаи 18 сентябр вориди манзили истиқоматии Сангов Шодмон гардида аз он ҷо маблағҳои пулӣ ва 3 адад телевизори гуногун тамға, ки арзишашон 7000 сомониро ташкил медиҳанд, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор карданд. болои забор паридем. ба кадом забор? ба инҷа болои забор паридем. Якҷоя? Якҷоя. баъдан вориди хона шудем. Низ фирӯзӣ буд, ҳеҷ кас набуд дар хона. дарома маҳкам омадем ба назди тиреза. решоткара ангор халӣ кардем, маҷбурӣ шикастем решотка як тараф шуд. баъд тиреза теда кардем. бӯи шидвир омадем дили ҳуҷра. баъд як ҷода телевизора гирифтем, омадем и хона дуромадем. дуромадем инҷа як телевизор истодагӣ буд. ин тараф да. инҷа як телевизора гирифтем. инҷа як телевизора гирифтем, буромадем ҳарсаша да як адёл печондем. бо ҳамхе айтори забор гирифтем, да ҳамдигаримон падават кардем, бурдем, да оҷа баҷӯ кардем шуна. зимни пешбурди тафтишот муайян карда шуд, ки дастгиршудагон нахуст бо фарёд намудани соҳибхона ва боварӣ ҳосил намуданд, ки дар хона ҳеҷ кас нест, вориди манзили истиқоматӣ гардида ҳар чизи арзишманди соҳибмулкро мерабуданд. ман бо ҳамроҳии Дилшод омадем тахтах кардем, холагӯён фарёд кардем. ҳеҷ ка набуромад ва ҳаракат кардем. ман дарвоза омадам хола 5-6 бор гуфтам, мақсади ишка овоз надод, омадам дуромадам хонаи дуруби хонаро кофтам, ҷои самнаи камаро маглаб пулӣ ёфтам, бо хонаи дигариш дӯман телефон ёфтам, кофтам. ауҷа буромадам омадам ҳамин хона инҷа омадам телевизора кандам гирифтам, даячи печондам гирифтам рафтам. айни замон зиёда аз 20 ҳолати ҷиноятҳои содирнамудаи онҳо ошкор карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. дар рафти тафтиши парвандаи ҷиноятӣ ва гузарондани як қатор ҳаракатҳои тафтишотӣ аз гумонбаршудаҳо Давлатов Дилшод ва Қутбиддинзода Ҳусейн 7 адад телевизорҳои тамғаҳои гуногун, 6 адад телефонҳои мобилӣ, як миқдор ҷавоҳиротҳои тилогин ва либосҳои мардонаву занона ҳамчун далели шаҳрӣ гирифта шуданд. айни замон оиди ҳолати мазкур нисбати номбурдагон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда чораи пешгирӣ нисбати онҳо дар намуди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. агарчи бар асари садамаҳои нақлиётӣ ҳамасола даҳон нафар одамон ба ҳалокат расидаву садҳо нафар зарарҳои гуногун ва вазни ҷисмонӣ мегиранд ва ба одамон зарарҳои махсусан калони моддӣ мерасад, вале ҳамоно ашхоси алоҳида риояи қоидаҳо бехатарии ҳаракат дар роҳро кори саҳлу сода пиндошта аз итоат накардан ба қоидаву талаботҳо дар ин самт ифтихор намудаву худро дар назари атрофиён ба истилоҳ қаҳрамон нишон доданӣ мешавад. аммо ин гуна ашхос бояд бидонанд, ки ин амали онҳо хеле нанговар буда, танҳо қоидавайронкунӣ ва дар ҳолати алоҳида аз ҷинояте беш набуда, рӯзе ҳатман онҳо ба мукофоти амали хеш сазовор хоҳанд гашт.
аз ҷумла чанд рӯз қабл дар ҳудуди шаҳри ҳисор як садамаи нохуши нақлиётӣ ба қайд гирифта шуд ки бар асари ин садама як нафар ба ҳалокат расид. ронандаи автомашинаи Toyota Corolla рақами қайд давлатиаш 7200ND01 Содиқов соҳибназар соли таваллудаш 2001 сокини шаҳри ҳисор ҳангоми рондани воситаи нақлиёташ дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри мазкур қоидаи ҳаракатро риоя накарда ва автомашинаи тамғаи Toyota Verso таҳти идораи Ибрагимов Имомалӣ бархӯрда боз ҳаракатро идома дода, дар натиҷа 2 нафар пиёдагардро пахш кардааст. мутаассифона бинобар бардоштани ҷароҳати сахти ҷисмонӣ яке аз ҷабрдидаҳо дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, пиёдагарди дигар ва худи ронанда дар беморхона бистарӣ гардиданд. айни замон нисбати ин ҳодиса таҳқиқ идома дорад. ҷиҳати таъмини талаботи қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва иҷроиши қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи миллии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон барои солҳои 2020-2024 кормандони раёсати огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва коллеҷи омӯзишгоҳҳо пайваста вохӯриҳои мақсаднок доир менамоянд. чунин як вохӯрии судман бо ҳайати омӯзгорону хонандагони литсеи инноватсионии Душанбе назди Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон вобаста ба масоили марбут ба ҳамкориҳои тарафайни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мактабу маориф баргузор гардид. дар ҷараёни вохӯрӣ изҳор гардид ки иҷроиши қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи миллии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон барои солҳои 2020-2024 ба пешгирии ҳама гуна ҳуқуқ вайронкуниҳо мусоидат мекунад. баромадкунандагон атрофи масоили пешгирии ҳолатҳои шомил гардидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, муноқишаҳои байнимактабӣ ва авбошии ноболиғон ибрози андеша намуданд. дар идома оид ба машғул шудан ба донишомӯзиву хониши намунавӣ, забондонӣ, мутолиаи асарҳои бадеӣ, эҳтироми волидону устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дурӣ ҷустан аз рафиқону ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ суханрониҳо шуда наврасонро бо омӯзиши илму маърифат ва рафтору гуфтори намунавӣ ҳидоят намуданд. ҳамзамон асодиршавии ҳуқуқвайронкуниҳову қонуншиканӣ ва дигар амалҳои ношоиставу оқибатҳои ногувори он масъалаҳо овардашуда аз дастоварду натиҷаҳо рушду тараққиёт ва ободу зебо гаштани ватани азизамон ёдоварӣ шуданд. роҳбарияти литсеи инноватсионии Душанбеи назди Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон аз чунин як вохӯрии судман ба намояндагони вазорати корҳои дохилӣ изҳори миннатдорӣ баён намуданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем ки бо амалҳои солеҳ, кору пайкори созанда ки дар доираи қонун асос мегирад, қадами устуворона ба пеш гузошта рӯзгори худро ободтар менамоед. то дидори навбатӣ, тансиативу хотирҷамъӣ ва саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр.